шубинони азиз, инҷо ҳамроҳи Лёня барои Аминаи қатисоҷида хабаргирӣ омадем. Рустам хондан рафтагӣ духтаро ҳар рӯз мебиёяну моям имрӯз тасмим гирифтем ки рӯзи истироҳатӣ аст, қати Лёня биёем. Лёнь, привет передавайся. Ина қати Лёнчик. Через парк омада истодаем. духтарои азиз, Аминаи мо имрӯз 40 рӯза шуд ва дар рӯзҳои наздик бо шумо шинос мекунам. Бисёр хоҳиш кардагӣ будед дар наворҳои оянда. Азиз, инҷо ман заказома гирифтам. Чӣ хеле ки ҳама вақт мебинед, ман закази бисёр заказ намекунам духтаро. Барои чӣ? Барои он ки мо хариди ҳар моҳа надорем духтаро. Ина инҷа зубной щётка ва зубной паста набор заказ кардам. Нархаш 1200 рублей духтарои азиз. Беҳад қулай барои падарка, барои ягон каса хурсанд кардан. Ҳам щётка дорад, ҳам зубной паста дорад. Ана ҳамин гуна ин вақти овардам ба Рустам дар мошин ҳамин хел камтар ваяша безеб кардааст, упаковкаша безеб кардааст. Ин звонит, да, кто-то? Да, давай. Дар бораи ин щёткаҳою футляри зубной паста фаҳмондам духтаро. Ана инҷа бошад кофе духтаро, кофе 3 в 1, 50 дона аст. Кофеяш дар сифаташ дар сатҳи оли духтарои азиз. ҳатман харидорӣ кунед, пушаймон намешавед. Ана ҳамин гуна кофеҳои беҳтарин 1000 рублей духтаро. Ина дидед? 1000 рублей. ҳатман харидорӣ кунед. Ва ҳозир бошад ман дар бораи кофеш натуральный духтаро, натуральный кофе арабика 3 в 1. Яъне ҳам шир дорад, яъне сливка, шир, шакар ва худи кофеи арабика дар составаш. Ана инҷа бошад духтаро кальций, жевательный кальций, сывороточный. Дар таркиби ин кальций ҳам кальций, магний, витамин Д ва витамин К ҳаст, ки барои устахонҳо беҳад зарур аст. Ин бошад турмацин. Турмацин ҳам заказ духтаро. Ана ин бошад витамин, комплекс витамин. Бисёриҳо оиди кӯдакошон дар пешобашона доштан наметавонанд. Шабона мисол дар ҷояшон пешобашона доштан наметавонанд. Барои ана ҳамин кӯдако омега 3 кати ана ҳамин гуна витамин беҳад фоида дорад. Ин бошад витамин С духтарои азиз. сезони воспаление ва яъне шамолкашӣ ва тирамоҳ ба зимистон ба ҳатман бояд мо витамин С истеъмол кунем. медонед дар бораи витамин С духтаро бисёриҳо мегӯянд ки витамин С ин лимон, ин апелсин, мандарин ҳамино витамин С ва дохил мешавад. Албатта духтаро ҳамин группаи витамин С ва дохил мешавад. Лекин витамин С ки дар ширкати Атомия ҳаст духтаро, ин биологически активни добавкаи комплекси ҳамаи витаминҳоя якҷоя кардагӣ. Ба ҳамин хотир бояд мо ҳатман аз ин истифода барем. Ман барои ҳамаи аҳли оилаам харидорӣ кардам. Ана ҳамин якта стика, як кӯдаки майда бошад, 1 сола бошад, 1 сола то 3 сола 2 тақсим мекунед. Барои аз 3 сола боло бошад, яъне барои фарзандони ман дар як рӯз 1 стик кифоя аст. Ана ҳамин хел духтаро. Ин барои чӣ лозим? Ин антиоксидант мегӯянд, яъне намемонад ки шумо ва ягон гриппозное состояние, яъне ОРВИ, ОРЗ, ана ҳамин гуна касалиҳо шумо ва часпад. ҳамин оди карда фаҳмонем духтарои азиз. Ана ҳамин хел ин аҷоиб удобный. Ина дидед духтаро, ана инҷа мекушоед. ана ҳамин қулай будагиш ман ба мақбул шуд. ана михел мекушоед духтаро, аз ҳамин якдонагӣ стика мегиред,
кӯдаки майдаам аз уҳдаш мебарояд, якдонагӣ стика мегирад, пеш аз мактаб истеъмол мекунад, баъд мактаб меравад. баъд шумо хотирҷамъ ҳастед ки кӯдаки шумо ягон намуд бемории грипп намешавад, ОРВ, ОРЗ, хеле ки гуфтам. ана ҳамин хел духтаро барои заказ нависед 1800 рублей. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Россия, ба Тоҷикистон доставка дорем. ана ин бошад духтаро спирулина. дар бораи спирулина ҳама медонад ки барои бисёр бемориҳо аз авитаминоз беҳад фоида дорад. 1800 рублей нархаш. барои заказ нависед. хаки дигар ҳамин ки вақте ки шумо баъзан вақт мешавад ку дар хона тухм нест дар холодильника, бояд чӣ молем мо дар рӯи ҳамин вай. ман шир мемолам духтаро. ана инҷа додзанӣ дида истодаед. инҷа фарзандо баромати Ҳасан Ҳусейну Фарҳата через прямой эфир тамошо доранд. Через ВК Ҳасан Ҳусейн кати Фарҳат Уфава мусобиқа рафтагӣ. ина кӯдако прямой эфир тамошо доранд. Чё там у них? Еще пока не вышли? Нет. Да, сегодня Фарик будет. Он еще не брался? Нет. Взвешивается они. ана михел тамошо доранд. балелшикӣ карда истодаем ҳозир. духтаро инҷо 8 кавёр дар 8 кавёр гӯштин мегирам ва мо даже намедонем ки дар кадом кавёр фарзандони ман, ҷияни ман гӯштин гирифта истодааст. ина маша дар дигар сайт кофта истодааст, мо дар ин дигар сайт тамошо дорем. ана инҷо ҳамагӣ 2 кавёра мебинем тамом. беҳад мусобиқаи калон всероссийский турнир. ба ҳамин хотир дина соати 5 саҳар гусел кардагӣ будам фарзандоям. Нашла, Маш? Там 8 ковров, работает только 4. Да, по-моему, 4, Маш. 4, да, у тебя тоже показывает? Мне все 8 показывают. Все 8 показывают? Не знаю тогда. А там, когда зайдешь, не показывает, Маш. модарони азиз, агар фарзандотон роҳи дур ба дилбеҳазур шаванд, шумо метавонед аз ҳамин гуна таблеткаҳо харидорӣ кунед. Драмина ном дорад. ина расмоша бинед, расми автобус, самолёт ба автобус, ба мошин, ба хулоса роҳи дур ба барои кӯдак, барои дилбеҳазур нашудан ёрдам медиҳад. ана ҳамин гуна таблеткаҳо шахсан ман барои Ҳасан Ҳусейн харидорӣ кардам. чӣ хеле ки гуфтам шаҳри Уфа рафтагӣ ҳастанд. роҳашон 8 соатина роҳ автобус катӣ. беҳад ёрдам кардам ин таблеткаҳо. имрӯз бошад бо якҷоягии шумо борщ омода мекунем. борщро аз бульёни мурғ тайёр мекунем духтаро. инҷо мурғи хонагӣ ман аввал тоза шуштам, 1 маротиба ҷӯшонидам, обашро партофта аз нав бульёна мепазам. борщи мо ана ҳамин гуна омода шуд. духтарои азиз, ҳатман ҳамин рецепти манкати тайёр кунед. боварӣ дорам ба аҳли хонадонатон писанд меояд. дар охир 1 дона лавровый лист илова мекунам ва камтарак зелень. ман ягон маротиба зирбак кардагӣ нестам. бе зирбак ана ҳамин гуна борщи ман сурх мешавад. ва ҳозир бошад хлеби гарми моям тайёр шуд. хлеби гарм майда мекунам, сметана кати ва чӯи витамини кати фарзандо абед мекунам.
духтаро, инҷо хлеби мо омода шуд. پرنده